салому дуруд ба мухлисони сершумори барселона ва канали барсатиҷӣ. қудуми моҳи шарифи рамазонро ба хонадони ҳар яки шумо муборакбод мегӯям ва аз даргоҳи илоҳӣ таманно дорам ки рӯзаи ҳар яки моро қабул гардонад. бозии марказии даври сеюми мусобиқоти Ла Лигаи Испания байни дастҳои Барселона ва Севилья дар майдони Камно шави 3 апрел баргузор мегардад. бозии навбатии Барселонаро коршиносон бозӣ барои 6 имтиёз унвон доданд, зеро дар ҷадвали Ла Лига Барселона китф ба китф барои ҷои дуюм бо Севилья рақобат намуда истодааст ва дар сурати мағлуб кардани Севилья Барса аз рӯи имтиёзҳо бо ин даста баробар мешавад. имрӯз мо дар бораи вазъи дастҳо пурра бароятон маълумот медиҳем. ҳамчунин бародарон, шумо метавонед бо 1x бозиҳои Барселонаро ҷолибтар кунед. регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди барсатиҷӣ. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. Барселона вақтҳои охир пешравии даҳшатнок дорад. футболе ки Барселона дар хонаву дар меҳмонӣ нишон дода истодааст, дар дили рақибон аллакай пеш аз бозӣ тарсу ваҳмро ҷорӣ месозад. аз моҳи январ инҷониб вақте ки ду маротиба аз дастҳои Реал Мадрид ва Атлетик Билбао дар қисмҳои иловагии бозӣ бо ҳисоби якхелаи 2-3 ба шикаст дучор омад, дигар то имрӯз Барселона ягон маротиба ба мағлубият дучор нагардид ва силсилабозиҳои бемағлубияташ ба 12 расид ки аз он ҳамагӣ 3 тояш мусовӣ анҷом ёфтанд. аз ин 3 мусовӣ 2 тояш тамоман ба Барселона зарар наовард, зеро маҳз бозиҳои аввали худро дар Лигаи Аврупо бар зидди Наполи ва Галатасарай мусовӣ кард. баъдан онҳоро дар майдони худашон шикаст дода ба даври дигари ин мусобиқот рохат ёфт. дар 2.5 моҳи охир ягона ҳолате ки Барселона дар он имтиёз аз даст дод, ин мусовӣ бар зидди Эспаньол буд. таҳти роҳбарии хави Каталониё ҳолу мағлубият чиз фаромӯш карданд ки ин кори саҳлу шӯхӣ нест. чунин ба назар мерасад ки агар бозиҳои қисми аввали Ла Лигаро Барселона таҳти роҳбарии Роналд Куман ба шикасту нокомӣ намебурд, имрӯз каталониҳо пурра метавонистанд ки барои унвони қаҳрамонии Ла Лига бо Реал рақобат намоянд. вале бояд қайд намоям ки бозии Барселона баъди равзанаи трансферии зимистона ки дар он футболбозони нав ба ҳаят пайвастанд беҳтар гардид. бозингароне ки ҷароҳат бардоштанд ва бо сабабҳои гуногун дар нимаи аввали Ла Лига аз бозиҳо маҳрум буданд, барқарор гардани онҳо низ боис шуд ки Барса ба ин натиҷаҳо ноил гардад. каталониҳо аз фурсатҳои гол задани худ хеле хуб истифода бурда истодаанд ва дар 5 даври охир дар Ла Лига дар 4 бозӣ ба дастаи ҳарифон 4 голӣ ворид намудааст ки танҳо дастаи Элче тавонист аз 4 гол хӯрдан худро наҷот диҳад. Севилья муддатҳои тӯлонӣ барои ҷои аввали Ла Лига бо Реал Мадрид рақобат мекард, вале вақтҳои охир баромадҳои ғайриқаноатбахши даста ба Реал иҷоза дод ки сарнишини ҷадвали Ла Лига гардад. 1-2 моҳ пеш чунин ба назар мерасид ки Севильяро аз ҷои дуюм ягон даста барканор карда наметавонад, вале Атлетико аллакай имтиёзҳояшро бо Севилья баробар кард ва дар сурати мағлуб шуданаш аз Барселона, каталониҳо низ имтиёзҳояшонро бо онҳо баробар мекунанд. аз ҷоми шоҳона Севильяро дастаи Бетис барканор кард ва аз Лигаи Аврупо бошад дастаи Вестхэм онҳоро маҳрум кард. ҳоло Севилья аз Реал бо вуҷуди як бозии захиравӣ доштанаш 12 имтиёз ақиб аст ва сабабаш дар он аст ки дар давраҳои охир онҳо хеле мусовидӯстдор гардиданд. Севилья ҳоло дар Ла Лига шумори силсилабозиҳои бемағлубияташ ба 15 расидааст, вале бисёре аз ин бозиҳоро дастпарварони Хулиан Лопетеги мусовӣ анҷом доданд. дар соли 2022 Севилья ҳамагӣ 3 ғолибият дорад ва ҳамаи онҳо дар майдони худаш буданд ва дар 5 бозии охир дар меҳмонӣ онҳо 5 мусовӣ доранд. ҷароҳатҳои барзиёди футболбозонаш боиси натиҷаҳои бади Севилья гардидааст, вале на танҳо сабабаш ин аст, балки хатти ҳамлаи онҳо низ хеле заиф гардидааст. муҳофизатгарони Лопетеги бо дарӯзабон қариб ки дар ягон бозӣ гол сар намедиҳанд, вале ҳамлагарони онҳо Эл-Несери ва Рафамир дар ҳар як бозӣ гол заданро ба дарвозаи ҳарифон дар хона фаромӯш мекунанд. ягона шанси дастпарварони Лопетеги дар Камно ин услуби автобусро интихоб кардан аст ки хеле барои каталониҳо гол задан мушкил мегардад, вале агар ин ҳам натиҷа надиҳад чӣ, давомаш фақат дар бозӣ маълум мегардад. дар нимаи аввали Ла Лига вақте ки Барселона нав ба худ омаданро сар кард, дар майдони Севилья пурра бартарияту бар дӯши худ гирифта буд, вале бартариятро то охир расонида натавонист ва бозӣ мусовии 1-1 хотима ёфт. Севилья дар Камно ба умеди мусовиам бояд нашавад, зеро бештар аз 6 футболбози асосияш ҷароҳат дорад. дар даври охир Барселона дар Сантьяго Бернабеу беҳтарин дастаи Ла Лигаро айни замон Реал Мадридро ба зону шинонд ва бо ҳисоби 4-0 торумор кард ва ин ангеза барои каталониё
камёб боис мегардад ки ба хотири ҷои дуюм «Севильяро низ торумор намояд. Шумо чӣ фикр доред дӯстон? «Барселона» имшаб бо кадом ҳисоб «Севильяро» шикаст медиҳад? Вариантҳои худро ҳатман дар комментария нависед. дар ҳама ҳолат «Барселонаро» дӯст доред ва канали «Барса ТЖ»-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайруф. Хай бачаҳо, то боздид.